салому алайкум тамошобинони канали мактаби блогерӣ ва ба ҳар як нафаре ки алҳол видеои моро тамошо карда истодааст. дӯсто, чӣ хеле ки мо ба шумо ваъда додем, гуфтем ки дар видеои оянда насиб иншоалло нишон медиҳем значоки каналда сурат мондан ва имрӯз мо ба шумо нишон медиҳем ки чӣ хел дар значоки каналтон сурат монед, яъне ки сурат мондан дар значоки каналтон. ва имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар канал значок монем, яъне ки значок мондан дар канал. ва ҳозир ма бо тариқи Яндекс Алисаи сир чӣ хел мемонам значока дар канал, шумо бинен ва бо диққат тамошо кунед дӯсто. ва агар ягон ҷош бо нофаҳмо бошад, дар комментария нависен, ман ҳатман ҷавоб медиҳам ба саволи шумо. ба чӣ хотир ман интихоб кардам Яндекс Алисара? ба хотире ки осон ай дӯсто, ягон мушкилӣ надора ва шуморо чӣ хеле ки дар дигар гугло масалан мушкилӣ мешавад через диромадани масалан версия ПК ёки компютерни версия ҳамин чизо қатӣ, ва дар ин хостам ки шумо да осон карда ёд битам, яъне ки ҳамин чизора намепарса. ва ба ҳамин хотир ҳозир ман через апс экран нишон метавонам ба шуморо гиҷо будурем ва чӣ хел дар значоки каналтон ягон сурат монед. ва дӯсто дар инҷа интихоб мекунем Алисаи сирха мекушоем, яъне ки Алисара Яндекс фаромӯш накунед, Яндекс Алиса мекушоем ва дар ҷои поиск бо менависем, яъне ки YouTube главная страница менависем. ва мо як бор ки диромада будем мебарем масалан видео хостинг якумашда зер мекунем. ва вақте ки мо якум борда масалан диромада будем дар каналмон, аллакай канали мо ворид шудагиад дар ҳамун ҷо ва зер мекунем дар ҳамун сурати канал значок шуда мебарад. творческий студияро интихоб мекунем ва мебарад ана ҳамин хел страничка ва дар инҷа наздик мебарен таи номи каналтонро масалан нигоҳ мекунен ва дар онҷа нависагия ки просмотр канал дидесен ки нимхел страничкаҳо мешавад. ва ина зер мекунем каналда нимхели страничка меша наздик меорем, болои ҳамин значок каналда зер мекунем, қаламчара зер мекунем, шумо да мебаред ана нимхел страничка, яъне ки изменить значок канал. метавонед инҷа ҳам изменит кунен, ҳам сурат монен агар боли аввал боша. зер мекунен изменит ва мебарад шумо да страничкае ки бояд суратотонро интихоб кунен. ҳозир знак канал биромад, поинҷда дидесен ки добавить фото профил нависагия, зер мекунем ва ана ҳамин хел страничка мешавад. ва баъзеш инҷа нишон надодеса таи переташи фото сюда масалан камтар меҷимонӣ боло поинш мекунӣ, нишон метавон ҷози нигоҳ кунӣ, поину болош мебарӣ на ҳуҷа менависа ки вибират файл из компютера нависагия, зер мекунем инҷа ва мешхан разрешение бо разрешение ва вибират из галереяро зер мекунем ва баъд инҷа масалан кадом сурате ки шумо тайёр кардем барои значоктон онро интихоб мекунем. мо мегирем ин мезана ки YouTube примерно ва загрузка мера баъди ина масалан шумо метавонед ки чӣ қадар ҳамун суратона дар ҷои голограмма ҳамунҷа монед значоктонда ва баъди ӯро истифода кардан установка как фото профила нависагия ва болоямда зер мекунем, загрузка мера ва тамомина дидесен ки уже аллакай канал кушода шуд, яъне ки дар болои ҳамун каналтон читон вишид логотипи каналтон, значоки сурати каналтон. ва мумкин ягон минут ягон соат ҳам мумкин рӯзеш мешавад ки нишон наметад дар онҷа, не ки дар одамое ки поиск метавон канали шуморо дар ӯ аллакай нишон метавад. ина назарат кунем мебурем ай канал вобшим уже нишон метавад ва баъзе мумкине ки дар хито нишон натавад, не ки уже барои ки нам шумо саздат мекунем канала мумкине камтар дер нишон битад барои бори аввала. ва ана михел дӯсто мекунен, яъне ки сурат мондан дар значоки канал. ва насиб дафъаи дигар нишон метиҳем анами фони анами ҷои канала иншоалло дар видеои оянда мешавад ва интизор мешавам ҳама каса бо дастгирии шумо. агар ки ҳамин видео ба шумо ягон чи дастгирӣ кард лайк мемонем. ва бародаро ана ҳамин буд мондани значок дар канал. ва дӯсто, шумо чӣ хеле ки диден ягон мушкилӣ надора, яъне ки осонай, ягон қиynӣ надора дар канал, ягон сурат мондан ва дигар ва бо мо кӯшиш мекунем ки дар видеоҳои оянда
сурати болора, яъне ки настройка ки дар болои сурат масалан места ҳамура ягон муд монтаж кунем ва партоем дар болои ҳамуҷа. Ва дӯстон, мо мехоҳам ки як чиза шумо галасавандӣ кунен, яъне ки короче комментарияда нависен ки мо аввал пешаи мондани ҳамун сурат шумо дар видео кунем дар бораи ҳамун видеора бировардан, яъне ки сурата болои уҷада мондан, ё ки шуморо сурата ёд битем ки чӣ хел тайёр мекунӣ аввал барои болора, яъне ки ёд додани монтажа барои болора. Ҳамира шумо интихоб мекарден ва ман мехостум ки дар видеои оянда ҳамун чиза аввал шумода нишон медиҳам. Ба хотире ки ҳозир ман мемонам ягон чиза ман худам тайёр кардагиам, тарзи тайёр карданша шуморо не, фақат шуморо тарзи монданша масалан мепартом ки шумо тамошо кунед. Ва ба ҳамин хотир шумо илтимос агар ҳам видеоро то охирша тамошо карда бошед, ман ҳамаша мефаҳмонамтон, ба хотире ки шумо интихоб кунед дар заметка аввал сурат монтаж кардана ё тон болои уҷада, ё ки сурата танҳо мондани ҳамун ҷада, яъне ки монтаж кардам барои тайёр кардани уҷа, ё ки мондан. ҳамира илтимос дар комментария шумо отсевед кунед, яъне ки фикротонро нависед. Ман ҳатман ҳамура дар видеои оянда интихоб мекунам ва мепартом. ва бародаро, ба хотире чи ман муддати 2 рӯз баъд як видео партов тестам дар канал, ба хотире ки ток шудани канал, то настройка кардан ва то канали шумо полный подготовка шидана. Ман ба ҳамин хотир хостам ки шумо ҳам дилгир нашен ва яъне ки ман тез муддати 1 рӯз баъд короче дар дуюм рӯз ман видео партов тестам. Ба ҳамин хотир бародаро, агар ки шумо ҳам хеле дастгирӣ накунен канала, яъне ки чи бародаро, ман чӣ хеле ки якум видеода шуморо дидам бародаро, шумо бениҳоят хуб дастгирӣ кардем ва дар дуюмаш уже аллакай саст. Ба ҳамин хотир бародаро, дуюм сеюмаш дастаст, илтимос ба хотири шумо мо ҳамин қадар масалан вақтмонро сарф кардесем, ба хотири ҳар яктаи шумо бародаро мо кӯшиш кардесем ки то ҳадди имкон чӣ қадаре ки медонем ба шуморо дастгирӣ кунем ва фаҳмонем чизора. Ва шумо ҳамин қадар мешавад дастгирии мода бародаро ки дӯстотона даъват кунен. Танҳо нафарое ки блогеран ё блогер шидан мехоҳанд, нафарое ки шуморо менависанд дар заметкотон ки бидро ма канали туда подписатсия кам, то бидро канали мада подписатсия кам. Танҳо ана ҳамин хел дӯсто, ба хотире ки дар ин канал танҳо ягона мавзӯе мешавад нашоти ютуб ва ҳамин хел чизо. ма насиб иншоалло бо дар оянда мебинем ки шумода чӣ дар корай ва ҳамон хел мо видео мекунем, мепартоем ба хотири шуморо дӯсто. ва агар шумода идея дар кор боша, ягон нафаре ки оли нав мехоҳанд идея интихоб кунанд короче барои блогери нав сар кардан, ва ҳатман иншоалло ирам дар муддати вақт яъне ки видео мешавад дар бораи ин чизора. хайр дӯсто, чуноне ки диден ягон мушкилӣ надорад заначои каналда мондан ва дастгирӣ кунед ба лайкото видеои моро ва фикротонро нависен ҳатман дар комментария. хайр, то видеои оянда.